ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони шабакаи роҳи наҷот. Миннатдор ҳастем ки бо мо ҳастем ва моро дастгирӣ мекунед. узри зиёд аз ҳамаи шумо ки мо ин шабакаро ҳамагӣ видеоҳояшонро удалит кардем. Иншааллоҳ аз сари нав сар кардем беҳтарин филмҳо, беҳтарин роликҳо, беҳтарин қиссаҳоро баҳри тамоми мухлисони худ пешниҳод кардани ҳастем. ҳатман обуна шавен, дастгирӣ кунен, бо мо бошен. имрӯз як навори хеле ҷолиберо баҳри тамоми варзишгарон, бигем ки яъне ки спортсменҳо пешниҳод кардани ҳастем. бисёр навори ҷолиб аст. бисёре аз бародарони ман яъне ки спортсмен ҳастанд, варзишгар ҳастанд дар бои бесправил, бокс, мисол дигар варзишҳо. ҳамагӣ онҳо миннатдории худашонро ба писари ҷаноби олии муҳтарам Рустами Эмомалӣ расонда истоданд ки аз мо миннатдории моро ба он расон ки ин қадар моро дастгирӣ карда истодааст, варзишгароро дастгирӣ карда истодааст. яъне ки писари ҷаноби олии муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар бисёре аз ҷойҳо стадион ва бисёр ҷои варзишгароро зиёд карда истодааст ва варзишгароро дастгирӣ карда истодааст. бисёре аз бародарони мо хостанд ки як муроҷиат кунем ба писари ҷаноби олии Рустами Эмомалӣ расонанд, миннатдории худшонро баён карданд. хостанд гуфтам видео кунем, мегӯяд мо гап зада наметавонем, яъне ки дар рӯи навор мо ягон бор наромада ҳастем. аз номи мо миннатдориро ба Рустами Эмомалӣ бирасонед. иншааллоҳ ки ин навор хоҳад бар писари ҷаноб расид. ман ҳам миннатдории худма ба муҳтарам Рустами Эмомалӣ расонданӣ ҳастам, чунки ман ҳам варзишгар ҳастам ва варзишгароро хеле дӯст медорам. иншааллоҳ ки ҳамин қадар зиёд шавад, варзишгаро ҳам зиёд мешавад. аз Тоҷикистони мо ҳам дар як давлат баромад кунад. ин ҳам як ободии ватани мо асту як пешравии давлати мо ҳаста. ҳатман дӯстони азиз варзишгар шавен. ҳатман ба чӣ соҳае ки бошад, хо боекси, хо бокс, хо футбол, дигар соҳаҳое ки варзиш ҳаст, ҳатман рафта машқ. барои чӣ ки мо тарафдори варзишгаро ҳастем. дӯстони азиз, варзишгар шахсе ҳаст ки бовар кунед, агар назора карда бошем, бисёре аз варзишгарора аз зино дур ҳастанд, аз нос, аз сигарет, аз арақ, аз ҳама чизҳои ҳаром дур ҳастанд. аз ҳамин сабаб мо тарафдори онҳо ҳастем. як вақти беҳудаи худро дар ҳар ҷо сарф карданда, аз он да футбол бозӣ кард, рафта машқ, хо бой бесправил бошад, хо бокс бошад, хо дигараш, иншааллоҳ туро аз зино дур мекунад, нафста меқапад ва бадани туро ба қувват мекунад. ва иншааллоҳ ки ин барои саломатии мо ва шумо хеле фоида дорад. ман ба ҳамин сабаб дӯст медорам варзишгароро, чунки ҳамеша бо ёди Аллоҳ ҳастанд. бо чандин варзишгарон нишаста ҳастам, 5 вақт намозашонро мегузоранд, носу сигарет намекашанд, ҳамеша бо ёди Худо ҳастанду бо варзиш машғул ҳастанд. варзиш чизе аст ки дар дили инсон вақте ки завқи инсонӣ бошад, агар дар ҳамин варзиш, дар ҳамон варзиш ки вақте ки рафтӣ, дигар на зино мефорад, на носу на сигарет. инсоне ки носу сигарету зинои хелӣ кард, барои ӯ варзиш лозим нест, чунки ин қуввати надорад дигар варзишро пеш бибарад. ҳаст бисёре аз мӯйсафедое ки мегӯяд ки ин ҳаром аст, яъне ки бой бесправил ҳаром аст, бокс ҳаром аст, яъне ки футбол ҳаром аст. ҳар навъи варзише ки бошад барои саломатии инсони ягон таи ӯ ҳаром нест. дӯстони азиз, кадомеш ки бошад, танҳо расули Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам дару заданро манъ карданд. аммо замони имрӯза чиро нигоҳ мекунад? як чиз савол ба шумо, саволи оддӣ метиҳам. дар раҳ рафта истода бошӣ, бо ҳамсарат бошӣ бо хоҳарат бошӣ. як шахс биёяду гузарад, хоҳари туро, ҳамсари туро ягон гап гӯяд, ту хаб мешинӣ? ҳамин лаҳзада ту хаб мешинӣ? на, ҳеҷ гоҳ хаб намешинӣ. ҳатман ҷавоби ӯро хоҳӣ гардонд. ва ин замона ҳамина нигоҳ мекунад ки хо варзишда бошед, чизеда ки бошед, як инсон бояд хоҳар, апа, падар, модари худро ҳимоя кунад. варзиш ҳамин аст дӯстони азиз. ҳам барои саломатит хуб аст, ҳам барои ҳимояи оилаи худат ҳаст. ҳатман дӯстони азиз, бо варзиш машғул бошед. надидам шахсеро ки варзиш карда бошаду аз ӯ зарар дида бошад. ҳатман ҳам барои саломатити хуб аст, ҳам барои муҳофизати худ. дӯстони азиз, навора бефоида намегузаронем. боз дар ин ҷо як хеле бовар кунед қиссаи ҷолиберо баҳратон пешниҳод кардани ҳастем. як ҷавоне дар роҳ рафта истода буд. як фариштае ба сурати инсон сари роҳи он баромад. гуфт: эй ҷавони хуб, куҷо меравӣ? гуфт: ба дидори як бародарам меравам. ин фаришта ба ин гуфт: чизе ба он мебарӣ ё ки чизе аз он мегирӣ? ба чӣ мушкилӣ назди он меравӣ ё ба ӯ коре дорӣ? гуфт: ба Аллоҳ қасам, на, ман ӯро ба хотири Аллоҳ дӯст медорам, аз ҳамин сабаб ба дидори ӯ меравам.
شخصی که برادر خود را به خاطر الله دوست داشت، فراموش نکردین که الله مهربان آن را همان گونه دوست می دارد. در حدیث قدسی می فرماید الله مهربان میگه اگر شخصی که به خاطر من همدیگر را دوست داشت، محبت من برای آنها است، داند که من هم همان گونه آن را دوست می دارم. محبت من بالای آن شخصی هست که به خاطر من یک جا با برادر خود نشسته و صحبت می کنند. بینید دوستان عزیز، همدیگر را دوست داشتن، الله ما را همان گونه که همدیگر را دوست می داریم همان گونه ما را دوست می دارد. در حدیث دیگر می فرماید اگر شخصی که به خاطر الله همدیگر را دوست داشت، روز قیامت الله اجازت می دهد که همدیگر را شفاعت کند. یعنی که می بینیم از شما یکی از شما جنت می درآیید، در یاد شما اگر ما برسیم میگوید که همین برادری من است، من اون را دوست می دارم، خدایا او را از دوزخ نجات بده. ان شاء الله الله ما را نجات خواهد داد. یعنی که اگر ما هم که باشیم شما را که دوست بداریم، ان شاء الله که شفاعت همدیگر به همدیگر میرسد. حتما دوستان عزیز با ما باشین و ما را دستگیری کنین. ما همه زحمت و کوششمون بهر تمام مخلصان خود، بهر تمام مردم مسلمان خود است. حتما با ما باشید. یا رسول الله رحمت للعالمین، یا رسول الله از همه کس بهترینی، یا رسول الله، یا رسول الله، یا رسول الله از همه کس بهترینی، یا رسول الله شفیع المذنبین، یا رسول الله، یا رسول الله رحمت للعالمین، یا رسول الله از همه کس بهترینی، یا رسول الله شفیع المذنبین، یا رسول الله، یا رسول الله رحمت للعالمین، یا رسول الله از همه کس بهترینی، یا رسول الله شفیع المذنبین، یا رسول الله، یا رسول الله از همه کس بهترینی، یا رسول الله رحمت للعالمین، یا رسول الله، یا رسول الله، یا رسول الله. در شبکه صدای امید ابونه شوید و از بهترین نوارها با خبر باشید. صدای امید، آرامش دل شماست.